салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канал. дар навори имрӯзаи мо квартира ва як хонаи заминӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед, дӯстони азиз дастгирӣ кунед. дастгирии шумо барои мо хеле муҳим аст. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ доранд, замини фурӯшӣ доранд, квартираи фурӯшӣ, мошини фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. ба тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем, рекламаш без сума. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, дукомнатова квартира дар 2 этаж қарор дорад. 41 метр квадрат нархаш бошад. 173 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳошам 80%. квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунам. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Рӯдакӣ, дукомнатова квартира дар 4 этаж қарор дорад. 38 метр квадрат нархаш бошад. 170 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳошам 80%. квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода, ҷамоати Қаратоқ, 12 сотиқ замин, 2 дар хона бо калидор ва дорои подвал мебошад. ремонти нопурра дорад. зиндагӣ карда мешавад. свет доимӣ ҳаст, нархаш бошад 40 000 сомонӣ бо савдо мешавад. ҳуҷҷатҳош ҳам 80%. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. дар рақамҳо имо ҳастак. аз номи канал гап занед, ва шумо иншоалло арзон мекунам. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дукомнатова квартира дар 5 этаж қарор дорад. 48 метр квадрат нархаш бошад. 155 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳам 80%. квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунам. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, яккомнатова квартира дар 9 этаж қарор дорад. 43 метр квадрат нархаш бошад. 180 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳошам 80%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. дом 18 этажа мебошад. хона дар 9 этаж қарор дорад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар Ваҳдат, яккомнатова квартира дар 7 этаж қарор дорад. 48 метр квадрат нархаш бошад. 165 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳошам 80%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунам. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар Ваҳдат, рӯпарӯи заксхонаи кӯҳна, яккомнатова квартира дар 9 этаж қарор дорад. 43 метр квадрат нархаш бошад. 100 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳам 80%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунам. ина квартираи фурӯшӣ дар Ваҳдат, секомнатова квартира дар 6 этаж қарор дорад. 62 метр квадрат нархаш бошад. 185 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳам 80%. квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунам.